салом. хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 13 январ ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. додгоҳи шаҳри Душанбе имрӯз вакили дифоъ Шӯҳрат Қудратовро дар додани пора гунаҳгор дониста ӯро ба 9 соли зиндони низомаш шадид маҳкум кард. додрас гуфт баъди анҷоми ин муҳлати зиндон Қудратов дар тӯли 2 соли баъдӣ ҳақ нахоҳад дошт ки бо кори адвокатӣ машғул шавад. худи маҳкум шуда Шӯҳрат Қудратов як рӯз пеш дар сухани охиринаш дар додгоҳ худро бегуноҳ номид ва талаб кард ки озод шавад. Гулафрӯз Қурбонова ҳамсари Шӯҳрат Қудратов дар ғояти эҳсос ва норизоият аз ҳукм хитоб ба додрас гуфт чунин қарор ҳатто дар нисбати як қотил дода намешавад. вакили дифои маҳкумшуда Раҳматулло Зоиров дар муҳлати 10 рӯз ба додгоҳи кассатсионӣ аз болои ин ҳукм шикоят мекунад. бо як бор имрӯз дар мурофиаи судӣ исбот шуд ки ин парвандаи ҷинояти споришӣ буд, пурра споришӣ ва нисбати Шӯҳрат Қудратов бояд имрӯз ягон ҷазо татбиқ нашуда вай бояд ки аз зали суд озод карда мешуд. шикояти кассатсиониро мо пешниҳод мекунем. Шӯҳрат Қудратови 38 сола аз вакилони маъруф ва матраҳ дар расонаҳои Ахбори Тоҷикистон дар таҷрибаи кориаш аз ҳуқуқи шахсиятҳое мисли Ёқуб Салимов ва Димон Ашуров ҳимоят кардааст. таҳлилгарон мегӯянд ҳукми имрӯзаи ӯ метавонад вокуниши мақомот ба мавқеи сарсахташ дар амри ҳимоят аз ҳуқуқи соҳибкори зиндони Заид Саидов бошад ки соли 2013 ба 26 соли зиндон маҳкум шуд. баъди 100 рӯзи баҳсу баррасиҳо президент ва раиси ҳукумати Афғонистон ҳайати 25 нафараи ҳукумати нави ин кишварро муаррифӣ карда феҳрастро барои тасдиқ ба парлумони кишвар фиристоданд. ба ҳайати пешниҳодӣ чеҳраҳои комилан нав ворид шуданд ки дар 13 соли охир ҳеҷ мақом ва ё вазифаи баланди давлатӣ ишғол накарданд. ҳарчанд дар ин рӯйхат симоҳои шинохта ба мисли Салоҳиддин Раббонӣ раиси ҳизби ҷамъияти исломӣ ва писари раиси ҷумҳурии фақиди Афғонистон Бурҳонуддин Раббонӣ зикр мешавад. ба феҳраст ҳамчунин исми 3 хонум ҳам дохил шудааст. як масъули раёсати ҳифзи муҳити зисти Душанбе дар хушкшавии шоҳбулуд ё кастонаҳои хориҷӣ ки дар хиёбонҳои пойтахт шинонда шуданд мақомоти Ӯзбакистонро айбдор кард. вай гуфт ҳангоми интиқол шоҳбулудҳо дар қаламрави Ӯзбакистон барои дарозмуддат дармонданд ва то аз гумрук гузашта ба Тоҷикистон ворид шуданд решаҳояшон осеб дидааст. сухан дар бораи беш аз 1000 ниҳол меравад ки соли гузашта аз кишвари Белгия ба Тоҷикистон оварда шуданд. Толибҷон Раҳимов сардори раёсати ҳифзи муҳити зисти шаҳри Душанбе айни замон дар нишасти хабарии рӯзи 13 январ гуфт аз 43 000 ниҳоли дарахтони сояафкану ороиши шаҳр 85% онҳо ба иқлими пойтахт мутобиқ шуда сабзиданд вале боқӣ нобуд шуданд. мақомот масъулияти пардохти хисоротро ба дӯши ширкати таъминкунандаи ниҳолҳо вогузор карданд. اون سبب خشکشوی درختان نگاهبین اومد سبب دخل ندارد. سبب خشکشوی درختان اساسا هنگام واردات یعنی انتقال درختان سردی خنکی که همون وقت شده بود تاثیر اون. бозори деҳқони шаҳри Душанбе ба хотири таъмини амнияташ ва ҳам ҷилавгирӣ аз эҳтимоли харобкорӣ шудани он бо ширкати муҳофизати Redline шартнома бастааст. раҳбарияти ин бозори воқеъ дар минтақаи Гипразем мегӯяд шартномае ба ин мазмун ба хотири ҷилавгирӣ аз эҳтимоли рух додани ҳамлаҳои террористӣ ва дигар харобкориҳо дар бозор баста шудааст. мо метавонем ки бо дастгирии ин ширкат амниятро дар ҳудуди бозори деҳқон, воридоти маҳсулотро дар ҳудуди бозори деҳқон ва инчунин тартиботро ба куллӣ дар ҳудуди бозори деҳқон ҷорӣ намоем. барои объектҳое ки мо нигаҳбонӣ ӯро ба дуст гирифтагием албатта зуд аз кор мешаванд. сканер одам мешавад тафтиш кунӣ ки дар ягон ҷо ягон чизи оҳанӣ надошта бошад яро поташфишон ё ки ягон граната ягон чизи ки хавф дорад барои ҷомеа. зудтар аз ин чизо мо истифода мебарем. ширкати Redline 9 сол пеш таъсис шуда таъмини амнияти ширкату корхонаҳои бонуфузи маҳаллӣ ва ҳам хориҷиро ба ӯҳда дорад. ҳамлагари тими Реал Мадриди Испания Криштиану Роналду ахиран барандаи тӯби тиллои ҷоизаи беҳтарин футболбози ҷаҳон дар соли 2014 эълон шуд.
роналдо бори сеюм барандаи ин ҷоиза мешавад. маросими ҷоизасупорӣ ба беҳтаринҳои соли 2014 ахиран дар шаҳри Цюрихи, Швейтсария баргузор шуд. муддаиёни дигари ин ҷоизаи бонуфус Лионел Месси, ҳамлагари Барселона ва Мануэл Нойер, дарвозабони Баварияи Мюнхен буданд. дар Тоҷикистон ҳам ин варзишгарон ва ҳамдастаҳои футбол аз маъруфияти хос бархурдоранд ва дар остонаи супоридани тоби тиллоӣ ҳаводорони зиёди футбол ҳадс мезаданд ки навбат ҷоиза насиби кӣ мешавад. хабару видеои бештар дар сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳи шумо.